Ёвон Фаруд Бадахшон Саранго Таранго меҳмон Бадахшон хуш омадӣ, хуш омадӣ, хуш омадӣ. Ҳамин Ҷаъфар гуфт мегирӣ ту. Бигирад қабул. Маъруф Бадахшон Меҳроҷ Ёвон. Як серкаи калон соле. Як серкаи калон. Хуш ба ҳоли як курта. Хуш ба ҳоли муаллими хушбахт. Хуш ба ҳоли Илҳомҷон толори варзиш ки ман ҳамихе палвонаро меорам. Мансурҷон хуш ба ҳоли худат ки ҳамихе додора так бачи сафари уғул уғул уғул. Меҳроҷ Ёвон палвон Бадахшон. Ба хотири палвонои бадахшонӣ ай куйбештада Абдуқоҳор Ёвон ай дурӯғ нагӯ. Ана ҳамо Абдуқоҳор рошу сиё мекунад Ӯзбекистон ро мо ай Ёвоном буд. Ёвон ай вай. Аки баъд Ёвон бихав мурғи хон Бадахшон ист ки палавон ист ки дорога найдёшь ист ки ба хотири Меҳроҷ не ба хотири палавони бадахшонӣ якта помирча музыка. Мана Меҳроҷ чоруми ошид шува.